видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хунаҳо сар мешаванд аз 65000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 65000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. сехонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 100 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 206000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиям ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 34 микрорайон. сехонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 93 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 390000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Правсоюз. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 5ошонага. хона дар наздики мактаб, магазин, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 395000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. якхонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 40 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 212000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 220000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиям ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ
дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, 3 сотиқ заминай хона дуошонага, 5 дар хона об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хона дар наздики мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 410 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 32 микрорайон. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 45 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро сорочина фурӯхта мешавад. нархаш 253 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа, духонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 60 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. доми 10 ошонага. нархаш 235 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, сехонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 80 квадратный метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро сорочина фурӯхта мешавад. нархаш 370 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.